لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Умедворам, ҳамагитон хуб ҳастед. Хубии шумо орзуи ҳамешагии ман аст. Тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро аз компанияи Фаберлик сар мекунем. Кор барои занҳои хонашин, барои духтаракҳои студент, ну барои занҳо, касе ки мехоҳад дар ин компания кор кардан, марҳамат, ба ин номерои болои экран буда занг занед, ба шумо ҳама кора хушрӯ карда мефаҳмонанд. Дӯстони азиз, дар инҷа боша хӯроки субҳона тайёр мекунем. Дар хӯроки субҳонамон орбирон мекунем. Ин хӯрока бигем, дар маҳаллаҳои худмон ҳар ном мегиранд: орбирон, ордоб, гарсӯз, бо намедонам, хай ҳами қаномоша медонистагӣ ма гуфтум, ҳама ҳар хел меган, мо орбиронаш мегем. Нами хел орбирони имрӯзамон, дӯстони азиз, ба рӯғани зиғер мекунем. Рӯғана мондум, гарм шуд, баъдан орда сирх кардум, баъд об дохтум, камтар оби хунук, баъди об қати хушрӯ карда бигем аралаш мекунем, баъдан шира меандозем, хушрӯ карда хушрӯ бо ҳам харла мекунем, камтар меҷӯшем, баъдан хӯрока мекашем, барои дастархона мебарем. Тамошобинони азиз, влога то охирша тамошо кунед, дастгирия фаромӯш накунед. Аз шумо фақат як дастгирӣ, дӯстони азиз. Орбирони мо тайёр шуд, тамошобинони азиз, анами хел омадак. Хӯрока мекашем ба куса, баъдан барои дастархона мебаремша. Ба мо иштиҳои таом, кадоме хӯрдесай, ба ваё ҳам иштиҳои таом. Дар ҷа бошад, тамошобинони азиз, тайёрӣ ба хӯроки обед. Дар обедмон тайёр мекунем картошка бирён, камтар ҷигар бирён. Ма картошкоранам хел пӯст кардум, шушта тозашон кардум, майдашон кардистам. Рӯғанам мондагим дар бораи пилта. Ҳозир рӯған гарм шудиста. Камтарак ёра майда мекунам, аввал мешушумшона бо як бори дигар, ба намак карда дар рӯғани гарм мемонем картошкора. Ма аллакай шуштум, ина намакшон мекунем, дар рӯған мемонем. Картошка бирёнмон тайёр шуд, ана хел омада, қоқакшон кардем, сирхаки хушрӯ, беҳад хӯроки дӯст медоштагӣ кӯдакай бигем. Дар ҷа боша ҷигарам бирён кардестам, ҷигармонам пухта, қариб камтар пиёз дар дуруш мондум, ки обдураки фасон биёя. Чиха бо пиёз ба маззаш мекуна. Бигем, ҳам картошкаро бирён кардам, ҳам ҷигара ҳарчада ду тарафда пилтада мондум, ду сковородкада. Хӯрокомон аллакай инам хел тайёр шудан, тамошобинони азиз. Ин хӯроки обед буд, дӯстони азиз. Кадоме хӯрдеста, иштиҳои таом, ба мо ҳам иштиҳои таом. Кӯлчаҳоро пухтем, хеле хеле кӯлчаҳои очагӣ, иҷада ина хе фатир пухтем. Хе кӯлчакҳои мулоимаки хушрӯакина. Дастмак як даст қате намешавад чӣ кадан. И фатири курак бигем. Бисмиллаҳир. Ина фатири резонаки фасонак. Ну ба як даст уболаир, ну нашикаста. Шумо да нишон додум подписчико. Намхай. Ирӯзам хе нон пухтем камтар. Выходной буд, рӯзи якшанбе нонпазиам хали. Кори хона, уборка. Подписчикои, рӯз камтар ош палов кардем обеда, рӯзи выходной, рӯзи якшанбе. Помидор бодринг надоштем хонада, хай пиёз кардем камтар. Қади лимон, уксус, камтар намак, инҷа лимон майда кардем. Баъд не кӯлчора дина пухтагӣ будем. Рӯзи шанбе бозор ман хонадаем, баъдам ҳама чи нон мепазимо. Баъд ирӯз шаварам выходной будан, рӯзи бозор ва ё ош кардан. Шаварам ҳама чиза тайёр кардам ва ё ош кардан. Насиб рӯзи ошмон тайёр мешава. Мо вообще ирӯз кӯча набаромадем, барои мо хонадам ки набуд помидор бодринг, бо магазинам нарафтем, ки хайр магазин ягон салини ягон чӣ гирем. Баъд ин сол ман зимистонда ягон чӣ маҳкам накарда будам, охи банка. Ягон салини ягон чӣ накарда будам. Камтар капуст кардам, капустмонам там. Дастонша мешува, авқот метиша намхе. Хайнам хали дӯстони азиз. Инҷа боша ошина. Тамошобини азиз, дам духтагим. Оли чӣ нашида, тайёр нашида. Баъдам квартира омада будем ку, тамошобинони азиз, гуфтам ки пилташ вайрона. Баъд нами пилтара Авито гирифтем 5000 да. Духовка ҳамаш кор мекунад. Ҳамаш вая 5000 да гирифтем. Но пилта ба фикрам 4000 буд, 1000 сум доставка шида. Инҷа боша ман тарелка тайёр кардам барои ош бардошта. Чойникам тайёр кардам ки оша бардоштем, чая мемонам инча, баъдан дам мекунам, барои дастархона мемонам. Хай намехай кухни мо намехай тамошобинони азиз, хай квартирамо ремонтш фасони хай хушнеста меша. Нимоним кола. Намехай, хай намехай. Уҷа нонома печондагиём. Да пакет дина нон кадаги будем кылча фатира мехай. Намехали. Навози берана нишон метем. Ай кухни на берон. Кучамон мо 11 этажде. Берона барфи, ҳавои зимистон хунук. Намехай дӯстони азиз. На кухни майда, акай кухонча майда. Устолаш хаҷазир буд, ман ҳами адёлчора вай кардам. Партофтам дар рӯи чӣ. Неми устоли гирдишда тагуш. Мешум буд таза ина устолчошо. Ина ош тайёр шуд. Оша дегиш қати чапа кардем, ош борғони зғер. Биринҷош да тага, савзиш қати гӯштош да боло. Мунис киҷоша мечиқи сурат мегирад ҷо? Я киҷоша мечиқи сурат? Ҳа дар дастархонба мегирем. Хайна ош тайёр шуда. Чоя дам кардем, чои кабуд. Тамошобинони азиз, ош палави морам тайёр шуд. Оша барои дастархона овардем. Ба мо иштиҳои таом. Кадоме хӯрдеса ба ваё ҳам иштиҳои таом. Влоги имрӯзамона дар ҳамин ҷо ба охир мерасонам. Аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. Шумо ҳастем ки канали мо пеш меравад. Ҳамаш ба дастгирии шумои тамошобинони азиз. Хайр, дар паноҳи Худо бошед, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. То видеои оянда Худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.